ронанда ва кондуктори муттаҳам дар таҳқири хабарнигорони радиои озодӣ эълон мешавад. пули муҳоҷирони кори тоҷик сарчашмаи даромади хонаводаҳост, аммо наздикони онҳо низ дар ватан заҳмат мекашанд. фарзандам дар пешам боша, қадиш суҳбат кунам, гап занам, яки илоҷаш нест. талабот зиёд шуд, вале шароит чӣ гуна аст? масъулини истироҳатгоҳҳои кӯдакона мегӯянд аксарият мехоҳанд фарзандонашон дар шароити хуб истироҳат кунанд. моям кӯшиш мекунем ки ҳар сол як навигарӣ чизои нав ягон чи кунем ки ҳамон падару модаро мисол маъқул шавад. додгоҳи ноҳияи шӯмансури душанбе имрӯз ба баррасии қазияи муттаҳамон ба таҳқири ду хабарнигори радиои озодӣ пардохт. интизор меравад дар ҳамин лаҳзаҳо додрас ҳукмро дар нисбати ронанда ва кондуктори автобуси рақами 4 эълон кунад. ёдовар мешавем, ин ду нафар рӯзи 13 июн ба Шодмони Ятим ва Алишер Зарифӣ ҳамла намуданд. ҳамкорони мо зимни иҷрои вазифа буданд ва дар бораи мушкилоти нақлиёти ҷамъиятӣ дар пойтахт матлаб таҳия мекарданд. созмонҳои байналмилалии тӯли солҳои ахир аз пойбандии Тоҷикистон ба пули муҳоҷирони тоҷик зиёд таъкид мекунад. Садҳо хонаводаҳо дар кишвар бо кӯмаки пайвандони муҳоҷирашон зиндагиашонро мечархонанд, вале ин ба он маънӣ нест ки худи онҳо дар ватан даст болои даст гузоштаву танҳо ба пулҳои интиқолӣ умед мебанданд. таври гузориши Сарвинози Рӯҳулло дар мисоли як модари тоҷик нишон медиҳад, ӯ низ дар баробари писарони муҳоҷираш заҳмат мекашад. маҳбуба одинаева 58 сола аст ва 6 фарзандашро танҳо худаш тарбия намуда ба камол расондааст. чанд маротиб аз ҳукумат хост ки ба вай қитъаи замин диҳанд, вале натиҷае надод. 2002 сол ман чӣ кардагиам, яке рафтам, ман хостам ки ба мери шаркати суҳбат кунам, ягонташ намондам. чӣ кор кунам дигар, кани куҷо равам? хай манам мефорад ки фарзандам дар пешам боша, қадиш суҳбат кунам, гап занам, яки илоҷаш нест. дар ҳоли ҳозир 5 сол мешавад ки ду фарзандаш дар Қазоқистон кор мекунанд. онҳо намехоҳанд барои модарашон мушкил эҷод кунанд. сарфи назар аз ин ки худи ӯ кор мекунад ва як дукони мевафурӯшӣ дорад, ҳар ду фарзандаш гоҳ-гоҳ барои ӯ 50 ва гоҳо $100 мефиристанд. соле ки ҳар моҳ ман дароӣ намекунам, 6 моҳ пас, 7 моҳ пас, 1 сол пас. хай ваям зиндагӣ дорам, ваям кор дорам дар онҷа. маҳбуба маблағи дарёфт намудаашро аслан барои хонаводааш сарфу харҷ мекунад. хай бачаҳом дас либоса мехарам, хай шикам ячи хӯрдан дар кор, дига чӣ кор мекунем? дига ягон вай нест чизе ки мисол ягон қимати чиз харид. хай шукри худованд. амасола аз Русия ва кишварҳои дигар муҳоҷирони корӣ ба Тоҷикистон миллионҳо доллар ворид мекунанд. бонки марказии Русия дар гузориши охирини худ гуфт, дар соли 2018 тавассути бонкҳо ба Тоҷикистон 2 миллиарду 553 миллион доллар маблағ фиристода шудааст. ин маблағ баробар ба 36% маҷмӯи маҳсулоти дохилии Тоҷикистон мебошад. ҳаҷми пулҳои интиқолии муҳоҷирон ба Тоҷикистон дар соли 2018 дар маҷмӯъ 17 миллион доллар бештар назар ба соли 2017 будааст. Human Rights Watch рӯзи 15 июн бо пахши изҳорот ҳамла ба пажӯҳишгар Стив Свирдловро бахше аз маъракаи зидди ин созмони оммии ҳуқуқ, фаъолон ва журналистон дар Узбекистон омид ва маҳкум кард. дар изҳорот омадааст Сардор Комилов, як видеоблогери узбек ва 4 нафари дигар рӯзи 13 июн ба меҳмонхонае ки дар он Свирдлов қарор дошт омада, ӯро ҳамлаи густурдаи лавзӣ намуданд. онҳо ба Свирдлов гуфтанд ки аз Узбекистон дафт шавад. то ҳол ҳукумати Узбекистон дар ин бора чизе нашр накардааст. қабл аз ин қазия Стив Свирдлов бо бахши тоҷикии радиои озодӣ суҳбат дошт ва гуфт Human Rights Watch аз Созмони милали муттаҳид хостааст ки ҳангоми баррасии гузориши ҳукумати Тоҷикистон ва муколама бо ҳайати давлат дар ҷаласаи Женева дар моҳи оянда сарнавишти маҳбусони сиёсиро дар миён гузоранд. Естественно, войдут в повестку дня вопросы, например, как политические заключенные. табан ба барномаи ҷаласа масъалаи зиндониҳои сиёсӣ ворид мешавад. аъзои ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон ва гурӯҳи 24 барои фаъолиятҳои сиёсии сулҳомези худ ба муҳлатҳои тӯлонии зиндон маҳкум шуданд. инчунин масъалаи масдудкунии вебсайтҳои интернетӣ матраҳ мешавад. мавзӯи фишор болои созмонҳои ҷамъиятӣ ҳам бардошта мешавад ки фаъолияти худро зери фишор анҷом медиҳанд.
درباره آزادی بیان هم صحبت می شود و هم درباره پرونده آنهایی که تنها برای لایک برخی مطالب نامقبول و یا انتقادی در حق حکومت کشور به حکم‌های زندان محکوم شدند. این کمیته فعالیت خود را بی‌طرفانه به راه مانده است. Материалы, которые могут восприниматься как критические в адрес президента или политики страны. Я тут думаю, что этот процесс, он объективный. رو می‌ریم به موضوع دیگر. ایران اعلام کرده است که ذخیره اورانی غنی گردانده شده را از معیاری در سوزش سال 2015 معین شده بیشتر می‌کند. این در حالی است که ماه می ایران در جواب به بیرونشوی آمریکا از سوزش هسته‌ای گفت که اجرای سوزش را باز می‌دارد. بر پایه سوزش سال 2015 که تهران با 6 کشور ابرقدرت عالم امضا نمود، ایران باید بخش حساس برنامه هسته‌ای‌اش را محدود نموده، در مقابل امتیازهای تجارتی به دست می‌آورد. خرامان بقازاده تفصیلات می‌دهد. بهروز کمالوندی سخنگوی سازمان اتمی ایران گفت کشورش تا 10 روز دیگر به حد اوران استحصال میکند که زیادتر از حجم پیشبینی کرده سازش اتمی است. بهروز کمالوندی در یک نشست خبری که تلویزیون ایران روز 17 ایون مستقیما نمایش داد گفت ایران با نظر داشتی و گفتش احتیاجات کشور اوران غنی شده را زیادتر تولید میکند. آخر هفته گذشته در شهر دوشنبه در مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا، رئیس جمهوری ایران حسن روحانی گفت این کشور اجرای تعهداتش بر اساس سازش اتمی را کمتر میکند تا زمانی که به گفتش از طرفهای دیگری سازش پاسخ مثبت دریافت نکند. بدیهی است ایران به صورت یک طرفه نمیتواند طرف متعهد به برجام باقی بماند، بلکه سایر کشورها نیز لازم است سهم خود را برای حفظ این توافق مهم بپردازند. بعد آنکه دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا کشورش را از سازش اتمی تاریخی سال 2015 خارج کرد، ایران در پاسخ اجرای بعضی از بندهای سازش را متوقف نمود. تنش بین آمریکا و ایران در هفته‌های گذشته بعد حمله به چند کشتی نفتکش در خلیج فارس اوج گرفت. آمریکا میگوید حمله ها کار دست ایران است. تهران این ادعاها را رد کرده است. شما برنامه خبری رادیو آزادی را تماشا دارید. در تاجیکستان بسیاری ها از افزایش داروهای پس‌صفت و همکاری طبیبان با شرکت‌های داروسازی نگرانی می‌کنند. برخی ها به این باورند که طبیبان به خاطر منفعت مالی خود داروهای در کار و نادرکار را به کارافتاده‌ها توصیه می‌دهند، ولی سلامتی آنها را اندیشه نمی‌کنند. مقامات در نوبت خود می‌گویند نظارت به واردات دارو جدی است و تلاش می‌شود داروهای قاچاقی و بی‌صفت به فروش راه نیابد. گزارش بعدی ما در همین باره است. раҳима маҳмадалиева 18 сол боз писарашро муолиҷа мекунад. писари ӯ гирифтори бемории асаб аст ва тамоми даромади падари муҳоҷир барои хариди доруву давои ин ҷавон сарф мешавад. фақат ноором ҳастам бачаи ман. бо тавсияи духтур мо фақат ҳамин доруи асосан неолипсил менависанша, сибазон, сикладол, азилиптол, хлопромазин ҳамун таблеткаҳо менависанд. дар тоҷикистон кам нестанд касоне ки аз афзоиши доруҳои пассифат нигаронанд. мақомот мегӯянд назорат ба воридоти дору дар кишвар ҷиддӣ аст. маҳсулоти фармасевтие ки истеҳсоли ватанӣ мебошад аксарияташон ба талаби ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ҷавобгӯянд, зеро ки дар тамоми марҳилаҳои истеҳсолӣ зери назорати мутахассисони хадамот қарор мегиранд. бар асоси омори расмӣ танҳо дар 5 моҳи соли ҷорӣ бештар аз 86 тонна доруҳои пассифат бе сертификат ва муҳлаташ гузашта аз муомилот бардошта шудааст. ин озмоишгоҳи марказӣ дар шаҳри душанбе аст ки тамоми маводи доруворие ки аз хориҷ ё аз дохили кишвар барои фурӯш ворид мешавад ҳатман дар ин ҷо аввал ташхис мешавад ва ба он дору санади мутобиқат ё номутобиқ будани он дода мешавад. ин озмоишгоҳ на танҳо таркиби доруворӣ, балки тамғагузорӣ, борпечонӣ ва ороишоти маҳсулоту тарҷумаи таркиби доруҳоро низ назорат мекунад. ҷаҳонгир давашаров, як сокини ноҳияи шаҳри Туз ки барои ташхис ва табобати наберааш ба пойтахт омадааст, гуфт бештар талош мекунад доруҳои истеҳсоли Русияро бихарад. баъзан тоҷирони тоҷик қисме аз доруҳои пассифат ва бесертификатро бо роҳҳои қочоқӣ аз Ӯзбекистон ва қисман аз Чин ҳам ворид мекунанд.
ба гуфтаи мақомот бештари маводҳои қочоқӣ ва бесифат дар вилояти суғд ошкор шудааст. ба 240 нафар шахсон парвандаи вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ба миқдори 607,850 сомонӣ ба буҷаи давлат маблағ ворид карда шуд. асноди ҷиноии тоҷикистон барои воридоти дороҳои пасифат ва қочоқӣ ҷазоҳои сахт аз ҷумла аз 5 то 8 соли ҳабс пешниҳод кардааст. пизишкон мегӯянд дору як тиҷорати сердаромад ҳисоб мешавад ва аз ин рӯ ба ҷуз аз шахсони дорои иҷозати қонунӣ бархе афроди дигар низ барои дарёфти пул бо роҳҳои қочоқӣ дору ворид карда дар дуконҳои наздикони худ ё тавассути табибонишинос ба савдо мезананд. барномаро идома медиҳем. бо поён омадани соли хуниш дар тоҷикистон баъзе волидайн дар фикри пайдо намудани истироҳатгоҳҳои тобистона ба фарзандонашон шуданд. тибқи омури расмӣ дар кишвар даҳҳо чунин истироҳатгоҳҳо мавҷуданд, вале тавре ба назар мерасад интихоб чандон зиёд нест. шаҳлои абдулло дар ин маврид бо масъулон ҳамсӯҳбат шуд. дар тоҷикистон аз 15 июн таътили тобистонаи мактаббачаҳо шурӯъ мешавад. баъди таҳсили чанд моҳа истироҳат орзуи ҳар наврас аст. иттифоқи касаба ки ниҳоди масъули назорат аз лагерҳои истироҳатии наврасону кӯдакон аст аз он изҳори нигаронӣ мекунанд ки аксари онҳо ба қабули наврасон омода нестанд. биноҳо фарсуда ҳастанд, то майдончаҳои варзишӣ ба стандартҳо ҷавобгӯ нестанд. албатта таҷҳизотҳои ошхонаҳоро низ метавон гуфт. феълан дар тоҷикистон 55 лагери кӯдакона мавҷуд аст. ба гуфтаи масъулин шумори ками онҳо барои истиқболи кӯдакон омодаанд. бисёртар омодагӣ ва дар шароити муосир гӯем хато намекунем. ин лагери шоҳин дар вилояти суғд мавҷуд аст, ширкен дар шаҳри турсунзода ва файзи истиқлолӣ ки кумитаи иттифоқҳои касабаи маориф вобаста аст, онҳо пурра омода ҳастанд барои қабули кӯдакон. замоне инҷо макони тамошои филмҳо буд. ҳоло ба анбори нигаҳдории алаф табдил ёфтааст. воқеан мо як ҳайати гурӯҳи корӣ аз намояндагони кумитаҳои соҳавӣ аз вазъи мавсими тобистона дар шаҳру ноҳияҳо таҳлил кардем. боиси нигаронӣ аст ки дар минтақаи рашт ва вилояти хатлон вазъи ба истироҳати тобистона ҷалб кардани наврасон бисёр нигаронкунанда аст. вазъи бархе аз истироҳатгоҳҳои кӯдакона беҳтар ба назар мерасад. масъулини ин истироҳатгоҳҳо мегӯянд бо таваҷҷӯҳ ба ин ки волидайн аз кору шароити кӯдакон назорат мебаранд, масъулияти онҳоро бештар кардааст. аввал ҳама ҷо тафтиқ мебинанд, агар талабот дар ҷавоб чия фарзандошона мебиёранд. моям кӯшиш мекунем ки ҳар сол як навигарӣ чизои нав ягон чи кунем ки ҳамон падару модаро мисол маҳқул шаванд. масъулин мегӯянд солҳои охир дубора майли волидон барои истироҳати кӯдакон дар истироҳатгоҳҳо афзудааст ва аксарият мехоҳанд фарзандонашон дар шароити хуб истироҳат кунанд. ва президенти Украина Владимир Зеленский дар Мариуполь дар байни фавораҳои сероб давид. ӯ дар ин шаҳр нахуст суханронӣ кард ва замоне ки ба сӯи театри драматургӣ мерафт, дар атрофаш мардуми зиёд ҷамъ омаданд. сарвари Украина тасмим гирифт роҳро то мошинаш кӯтоҳ кунад ва ҳамроҳи муҳофизонаш аз байни фавора гузашт. чунин амали Зеленскийро баъзе сокинони дигар низ такрор кардаву зери оби фавораҳо тар шуданд. албатта Зеленский дирӯз аз Донбасс дидан намуд ва пешбинӣ мешавад ки ҳафтаи равон озими Фаронсаву Олмон мешавад, то ин ки буҳрон дар шарқи ин кишварро бо раҳбарони мамолики аврупоӣ баррасӣ кунад. низоъ дар шарқи кишвар миёни тарафдорони ҳукумати Украина ва ҷудоихоҳони рӯ ба Москав ки дар соли 2014 оғоз ёфтааст, ҳаёти беш аз 13 000 нафарро аз байн бурдааст. қабл аз он Русия нимҷазираи Қрими Украинаро ишғол кард. бинандагони азиз, ин матлаби охири барнома имрӯз буд. гузоришҳои дигарро метавонед дар канали мо дар YouTube бо номи Озодӣ видео тамошо кунед. ахбори рӯз дар вебсайти Радиои Озодӣ зери нишони www.ozodi.org дастрас аст. матолиб мо ҳамчунон дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook Одноклассик пешниҳоди шумо мешаванд. фардо субҳи барвақт навиди бомдодӣ аст. фаромӯш накунед. то мулоқоти баъдӣ, худо нигаҳдор.